Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бародарон ва хоҳарони азиз, масъалаи тақсим кардани гӯшт дар иди Қурбон, масалан, беҳтараш аст ки мо се тақсим кунем. Як қисмашро бар хонаводаи худамон монем, қисми дигарашро таом тайёр карда ба ҳамсоягон тақсим кунем ва қисми дигарашро ба муҳтоҷон тақсим кунем. Ин беҳтарин аст. Агар одам хоҳад ҳамаи гӯшти қурбониро барои худаш мондан, ҳақ дорад, метавонад ҳамаи гӯшти қурбонӣ барои худаш монад. Вале ки мо бояд як ҳадисе аз пайғамбармон алайҳиссалоту вассалом фаромӯш накунем. Вақте ки пайғамбари худо алайҳиссалоту вассалам амр мекунад ҳазрати Оишаро ки модари моро ки як қисми гӯштро тақсим кунад, қисми дигарашро бимонад. ҳазрати Оиша сини пайғамбармон гуфт алайҳиссалоту вассалам ки аксари гӯшт рафт ва қисми камаш монд. Пайғамбармон гуфтанд на, аксари гӯшт монд ва камяш рафт. маънои ин ҳадис он аст ки чанд қай мо аз гӯшт тақсим мекунем, хайр мекунем, ҳамон қадар бар мо мемонад. ин дар рӯзи қиёмат бар мо ҳамаш бармегардад. он чизе ки мо истифода кардем бурдем, он меравад. валҳамдулиллаҳи роббил аламин. Я роббал аламин.